парлумони Аврупо исми барандагони ҷоизаи ба номи Андрей Сахаровро эълон кард. ҷоиза барои озодии баён дар соли 2016 ба ду духтари язидӣ тақдим шуд, ки тавонистанд аз асорати ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ фирор кунанд. Нодия Мурод ва Ломия Аҷибашор ҳоло аз ҳуқуқи язидиҳое дифоъ мекунанд, ки қурбонии хушунати ҷиҳодиҳои гурӯҳи давлати исломӣ шуданд. кӯмак ва дастгирии ин ду духтар, ки дар асорат зинда мондаанд ва ба Аврупо фирор карданд, тасмими хеле муҳим ва рамзист. Парлумони Аврупо аз муборизаи онҳо истиқбол мекунад. На танҳо ин амал, балки ҷуръати онҳо дар мавриди қисса кардани рӯзҳои сахте, ки пушти сар кардаанд, сазовори таҳсин аст. ҷангҷӯёни давлати исломӣ ба деҳаи Нодия ва Ломия соли 2014 ҳамла намуда мардонро қатл карданд ва духтаронро ба асорат гирифтанд. соли 2015 нирӯҳои курдӣ ин деҳаро озод карда, дар ин минтақа гурӯҳҳои дастаҷамъии язидиҳоро пайдо намуданд. Ин ду асири собиқ ба ҳимояти ҳуқуқи язидиҳо пардохтанд ва муборизаро барои эътироф шудани геносиди ҳаммазабонашон аз ҷониби ҷангҷӯёни исломӣ шурӯъ карданд. тобистони имсол Созмони Милали Муттаҳид ин талошҳои ҳомиёни ҳуқуқро дастгирӣ кард. ба ҷуз аз Нодия Мурод ва Ломия Аҷибашор ба ҷоизаи Сахаров номзадии Мустафо Ҷамилов, раҳбари Маҷлиси мардуми Тоторои Қрим, ки дар Русия мамнӯъ эълон шудааст, ва ҳамчунин рӯзноманигори мухолифи турк Ҷон Дюндор пешбарӣ шуда буданд. ҷоизаи 50 000 евроӣ ба хотири чеҳраи намоёни шӯравии пешин Андрей Сахаров сар аз соли 1988 ба нафароне дода мешавад, ки ҳуқуқи инсон ва озодиҳои асосиро ҳимоят мекунанд. маросими супоридани он 10 декабр баргузор мешавад.